ассалому алейкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, сохт саломат ҳастен. Бародари азиз, бародаро, хоҳаро хуб гӯш кунед ва бародарое ки қатъи оилаҳотонен дар Москва гуфтам мардак 2 соат гап мезана ку баъд охирда мега шабкап дозем ку. Нигоҳ кунем бародарҷона, мо қарор дорем дар Волгоградский проспект, яъне ки метроам дар миҷа наздик аст. Бародаро, айни ҳол дидестен мон ки дар ҳамиҷа қарор дорем, метонем ки номерое ки дар пеш аст смела занг бизанем бародарҷоно. Ана ҳангоми занг задан ҳатман бигем ки айбобои лангарӣ гирифтагием. Миёем бародарҷоно, бепул ҳиҷоматон мекуна, ход зан бошӣ, ход мард бошӣ, фарқш нест бародарҷоно. Фақат миёен пеши бародаро, алҳамдулиллоҳ хоҳар ҳастае ки ҳиҷоматон мекуна, массаж, мақсад ҳама тарафа. Ва баъдан бародаро, ман аз шумо хоҳиш дорем ки навора паҳн кунен, навора ҳами лубои тамон дар ми ватсапмон 10-15 нафар шинос дорем, ҳатто баъземон 20-30 дорем, ҳами Москвада қарор доранд. Просто навора мегирӣ, падилитса мекунӣ, як лайкш мемонӣ, як комментарияш менависонӣ ки ҳами кормона давом додам гирем ё ки нагирем, кормон кори хуба ё кори бада. Барои ҳамин бародаро метонед смела занг бизанед, иншоалло ба амри худо бародаро, хоҳаро дар хизматан, хизматона мекунанд. Вот, ва баъдан бародари азиз, ҳозир дар магазини бародар дар ҷои ҳиҷомаш чизое ҳастае ки мо шумо дар пешниҳодтон мекунем, хуб тамошо кунед. Ва бародарое ки нарики рӯшон, нарик доранд дар рӯшон, бародарое ки ягон рӯшон да ягон сияҳӣ дора, ягон чиз дора, мо ишонтон метем. Бародаро, хуб камераро бигардон. Бародарам, нигоҳ кунем бародари азиз, масъалаи нарики рӯ да бародарҷоно метонен номеро меброя смела занг бизанен, бародари боваринок аст. Ва баъдан бародарое ки занг мезанен, нигоҳ кунен да, ҳамин номерое ки ҳаст, ҳамин номеро да занг бизанен. Ҳамин ахири номеро чандае? Номероро покиза бигӯ. 925 481 81 36. Бародаро, ба чӣ хотир мо хостем шуморо бигемтон, ба забони худмон бигем ки ҳамин мошенникҳои броместае ки мегиранд, ҳами хеле ҳар чиза истифода мебаранд, яъне ки навораи бародароро мегиранд, мемонанд, ҳами хеле суистифода мебаранд, фан мекунанд. Ба ҳамон хотир бародарҷоно, шумо дар худи ҳамин номер занг бизанен. Агар ки ӯ қан нафаҳмиден, метонен маро телеграмада бибурен, ман шоб номерои бародара рӯйтон мекунем. Даже адреса партофтагием, и як бор нест, 2 бор нест, чандин дар навораи ма, доим навораи мада ҳамин бародаро ҳастанд. Ва бародарое ки стройка кор мекунен, ҳозир худаш хунук шидеста, поотон дард мекуна, бародаро простатит, ҳамин хеле масъалаҳо қатъи, яъне ки бародаро барои мардонагӣ ҳама тарафаи шумо худтон медонед, мардак да чӣ дар кора, ҳамун қачиз дар кора, агар набошад пашол вон ҳеҷ каса дар кор нест дига. Барои ҳамин метонед шербачаҳо аз ин намуд заказ кунем, бародар да бигем, иншоалло ба нархҳои дастрас, ба нархҳои арзон шумода равонтон мекуна. Ҳаст ин намудаш ҳаст бародарҷоно, иҷа хай бисёр намудош ҳаст. Ва бародарое ки мақсад барои гурдоҳотон дард мекуна ҳастанд, дар инҷа бисёр намудош ҳастанд. Ҳамин нигоҳ кунед да бародаро, чӣ намуде ки дар кортон боша, чӣ намуд изо накашен, просто зангш бизанед, бигем ки бародар мо да ҳамин хел чиз дар кор аст. Ҷойнамозҳои электронӣ, забони худмон қатъи, яъне ки забони тоҷикӣ қатъи, забони ӯзбекӣ қатъи, 5 забон қатъи. Метонед ки бародарое ки намефаҳмен, хоҳароe ки намефаҳмен, яъне метонед смела заказ кунен. ин намудаш ҳаст. Мақсад каъба ҳаст, бародари азиз, падарашни ягон каса мехоҳем падарка кунем, занг бизанем бародаро. Но главне марҳамат, биёен ҳиҷомаи бепул бародаро, дар ҷое хеле ҳиҷода нест, биёен ҳиҷома кунем бародарҷоно. Хай агар дасти бародара як сифедӣ кунӣ накавад, зулми бадам накунем, зулми бадам дар кор неста. Биёен иншоалло ба амри худо дар хизмат аст. Худо нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошем албаро.